шакли севум саволу масъалаҳои кушода бо ҷавобҳои кӯтоҳ. ҳар як саволу масъалаи ин шакл бояд адади бутуни мусбат бошад. ҳар як рақамро дар катакҳои алоҳида бояд нависонед. Масалан, агар шумо чунин ҳисобед ки ҷавоб адади 37 аст, ҷавобҳоятонро низ ин тавр бояд нависонед. Довталабони азиз, дар қисми болоии варақаи ҷавобҳо ҷои ишора намудани варианти китобчаи тест аз 1 то 15 дода шудааст. шумо бояд бо сиёҳ намудани доирачаи дахлдор рақами варианти китобчаи тестии худро ишора намоед.